ассалому алайкум дӯстон, мардум, тамошобинои муҳтарам, обуначиҳои канали Саудо ТВ. Имрӯз 26 феврали 2026 сол навори хонаҳои арзон дӯстон, беҳад навор дароз шид. Хонаҳоро бисёр равон кардам, бисёр қабул кардем. Иншоалло ки пешниҳодтон мекунем. Хонаҳо аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистоне бача азиз. Аз Душанбе ҳам хонаҳои арзон дорем. Хонаҳои назди ҳавлигӣ дорем. Квартираҳои фурӯши арзон дорем ки пешниҳодтон мешавад, бо диққат тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама WhatsApp мегузорам. Хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника ва компания, офис, умуман чӣ молу чӣ маҳсулоти фурӯшӣ дорен, метавонен дар ҳамин WhatsApp ма рӯй кунед. Худо хоҳад рекламаи хушуш мекунем, дар фурӯш мегузорем. ана ки дар ҳамин видео якта лайк бонед, чунки ҳамин лайкҳои шумо наворои моро топ мебарорад. Топ гирифтан худо хоҳад хонаҳо савдо мешавад. ҳаракат кард дастгирӣ кунед, навора шурӯъ мекунед, то охир тамошо кунед бача азиз. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. Дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. Борҳотона роӣ кунем, бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстони якка мега ки ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, подписчикои канали Саудо ТВ. хона дар Корай мега сехонага аз наздикии шаҳри Душанбе боша мега то 250 000 мегирам. ами территорияи Душанбе, наздикиҳои Душанбе боша, агар ай шаҳри Душанбе боша бо хубтарака мега 250 000 дорум наличи мега. ами кадомитон дорен, ина марҳамат дар WhatsApp нависен, ман мехарам, сумом тайёрай. акои муҳтарам, бардораи муҳтарам, ҳамин яккара дастгирӣ мекунем. мақсад кадомитон дорен, кадоми дӯсту бародаротон дора, ин ҳамин WhatsApp яккада бинависем бача азиз. дӯстони азиз, квартира равон кардан ки квартираи фурӯшӣ дар ҳамин домай. Дом беҳад доми замонавӣ, дар ҷои ободай бачаҳо, медонен, ҷош ҷои зурай, ҳамин тамоми намуди транспортҳо ҳама ҳастай хулоса. квартираи фурӯшӣ дар доми 14 этажа, дар 9 этаж, шаҳри Душанбе, дар Гипраземай, сехонагаи 72 квадрат метр, поёни деҳқонбозор, рӯбарӯи донишгоҳи молия. дар ин бачаҳо медонед, рӯбарӯи донишгоҳи молия. духонагара мега сехонага кардагием, кухнира дар балкон ҷойгир кардем. хуб, аммо мақсада чӣ хел бигем, ака кухнира дар балкон кардем мега, ҷои кухнира детскии комната кардагием. иҷозати ремонт ва зиндагӣ ҳастай. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. 2 лифти замонавӣ, электрикӣ, сантехникӣ кардагиай, шкатур, стяжка ҳам кардагиай. марҳамат дӯстон, беҳтарин вариант. кадомитон да мисол дар Корай 30-40% ремонтшам кардагӣ тайёрай. дӯстони азиз, 515 000 сомонӣ. абача 72 квадратай, доми тайёрай дӯстон, дар 9 этаж, ҳавош ҳавои тозаай. кадомитон мегирен оштон шава бачаҳо. хеле нархҳо дӯстон ами редка мешавад, медонен. поёни бозори деҳқон, рӯбарӯи донишгоҳи молия ҳай, дар ами противаш донишгоҳи молия. и транспорт, и трассаи калон, и мактаб, масҷид, садик, бозор, ҳамаш ҳастай хулоса дӯстон. бовар кунен, ами сум надорум, худам бихарам. ина марҳамат, шояд шумо бихарен, шояд ягон дӯсту бародаратон да поделитса кунен, номеро якка рорӣ кунен, шояд ваё бихара. хулоса дӯстон, адресои ами соҳиби хонара WhatsAppша метонен дар амо шиносотон ёки хиттон мисол пурсоншед.
дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. баъзе вақт видеоро тайёр мекунем ки бо хона қабул мекунем, ба ҳам хотир бачаҳо камтар монтажмон хеле ҳархеле мешава, моро фаҳмина. квартираи фурӯшӣ дукомната квартира дар 4 этаж бо масоҳати 44 квадратни метр Зарафшондай, Зарнисордай, шаҳри Душанбеда қарор дорад. 445 000 сомон, 4 этаж, 44 квадрат дахона. Агар ремонти фасон кардагӣ савдо мешава 445 000 сомонӣ. хона агар дар Зарафшон дар доми Мастерок, тирезаҳош тарафи автобан нигоҳ мекунад. таксиҳои Ҳисор, регари шаҳри нав, мактаб, 3 боғчаи кӯдакона, 2 бузорча, балниса, свет, об 24 соат, лифт ҳаст, пеши инфексиони балниса, пеши хулоса дӯстон посолствои Ӯзбекистони Америка, транспорти 88 46 42 11 28 8 ба пеши хонара мегзара. бо ҳавлӣ ҳам алиш мешава, не ки нарха зур мондем ки савдо шава бача азиз. 445 да 44 квадрат 4 этаж. занг запурсоншед. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равонкардан ки дар ноҳияи Ёвон 725 000 нархш. хаяка нархш қимата ине ки шароитҳои зур дора. пеши масҷиди панҷбахтаи ҷумъахонӣ дар мега. масоҳати заминмон 16 сотиқаи. хуб, ҳавли стяжка фасон, ҷои агарод, яъне ки боз чойлоби ангури фасон, савхози чормега, чойхона, мактаб, духтурхона, аптека, магазин, масҷиди панҷвақтаи ҷумъахонӣ. хуб, айроҳи калон мега дуюм кӯча то хонара асфалта, ҳуҷҷатҳои хона сатфоиза, 4 хона, 2 подвал, 2 баня, оғили 2 этажа. хулоса дӯстон, кадометон мегирен? ами хонаи орзуҳо мега ку инамия карочи бовар мекунем бача азиз. аки дар Душанбе нест, хай Ёвонам бачаҳо беҳад ҷой обод ами централни ҷода мақсад. занг бизанен, чахчах кунен бигирен. ами наворда якта лайк шава, дар канали ма подписатсия шава бача азиз. иншоалло ами чӣ қадар наворо просмотрҳои бисёр гира, хонаҳо бисёр савдо шава. иншоалло бо хонаҳо бисёр мешава, хонаҳоро бисёр қабул мекунем, пешниҳодтон кардан мегирем. аз шумо тамошо кардан, аз Саудо ТВ эълон кардан дӯстони азиз. дастгирии шумо пешравии кори мо, хонаҳои арзон аз канали Саудо ТВ бари шумо ҳаррӯза пешниҳод мешава бача азиз. ба ҳам хотир якта лайк монед, дар канали ма ҳозир подписатсия кунед ки дар накунед. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. ана квартира бачаҳо азиз, мана квартира. дукомната квартира дуюм этаж масоҳати 38 квадрат дар Гулпарвар, Гипразем, шаҳри Душанбе, дар кӯчаи Гулпарвари Душанбе қарор дорад. 365 000 38 квадрата дуюм этаж. ами дуюм этаж бачаҳо гаряши точка медонем. барои чӣ? барои ки агар хаяки худо лифто кор кунад, шояд агар корам накунад, мақсад дуюм этажай беҳтарин айда азобӣ намекашем. хоб, ду комнатаи фасон 38 квадрат таи 40 квадрат қариб 365 та дар давр замони ҳозир бачаҳо азиз. хеле мақсад ремонтҳо қадӣ ба ин нархҳо ёфтан камай. хай шояд биёен коробкоша, шояд ай катлаван биёен агон 60-65 квадрат, неки ӯ катлаванаш мо аки 2-3 солаш дард мекунем. ин масъалашам ба назар гирифтан лозимай. неки хона 38 квадрат ремонт кардагӣ тайёр 365 та бо савдо мешава. ака мега сум дар кори арзонаш мондем, иншоалло муомилаш мекунам. агар аз уми канали Саудо ТВ занг зана, ягон 10-15 000 худо хоҳад шояд арзон кунад дӯстон. ина марамат занг зад пурсон шед. хона дорен, замин, квартира, чизе ки дорен дар WhatsApp дар аввали видео, дар охири видео мондагием роӣ кунем. ёки омада ай пеш навори профессионал мекунем, рекламаш фасон мекунем, дар фурӯш мегзорем. TikTok, Telegram, Instagram, хулоса дар любой ҷо рекламаш карда фурӯшта мегзорем. оиди хона далши маълумот занг зад пурсон шед бача азиз.
دوستان عزیز، خانه نزدی حولگی روان کردن که در ناحیه خراسان دهه مهنت رسویت های که انا همی جای بچه عزیز 7 کمنته های 6 سوتیق زمین داره 459,000 سامان نرخ داره 459,000 7 خانه های ремонтош просто бомба دوستان бо арзон мешава. خب бания анҷомхона ҳуҷҷатхона ҳастаи пеши мактаб пеши садиқ пеши балниса хулоса دوستان бараҳи калон намега 200 метр роҳаи 6 сутиқ замин дорад 459,000 сомонӣ ремонтошам хушроҳай ака 459,000 ба даҳан осонай не ки ин территория ҳам ҷои зурои хуб бачо медонен бисёре мега ки ин тарафо дар мисол баъзе ҷора навор мекунем хеле нархҳои хеле не ки дӯстон шароитҳои хуб дурохӣ мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшимон. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ 43 квадрата 213,000 кадан 43 квадрат метра 213,000 да метавонен бихарен. як хонага 43 квадрат ҳолати коробка даҳм этаж дар ноҳияи рӯдакӣ як хонага рӯдакӣ дар даҳум этаж қарор дорад. бо тарзи кредит насия ҳам дода мешавад. бино дар назди лаби роҳи калон ҳамаи хизматрасониҳо ҳастаи. хоб аз ширкат мега хонара метавонен прямо бихарен. масоати 42-85 квадрат метр 213,000 пашти бесум кадан. ина дӯстон марамат метавонен духонагаи мақсад средни кренча занг за пурсон шехто. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира дар якум этаж масоати 30 квадрат метр гардиши фабрика Ленинград пеши канечкаи маршрути чилягай ку ана ҳами ҷаҳай бачо ҳами фабрика ҳами территорияи фабрика маршрути чилЯг ҳамун тараф канечка дорад 300 та мега нархша 30 квадрат метр ремонташ хай хушру кадаги тайёрай 300,000 мега. хонаи фурӯшӣ дар гардиши фабрика бачаи замин нархотона баъзи шахсиятҳо мақсад айсоби нофаҳмӣ айсоби тасаввурот надоштан оиди нарх навои хонаҳо ҳамин хонаҳо чуна қиматтар мегузорад. вақте ки мо гап мезанем хай бо мора гӯша намекуна кадомитон хонаҳои фурӯшӣ дорен ягон дӯсту бародаратон ягон хешу таборотон як одамое ки мисол нарх навои хонаҳоро мефаҳма пирсон шен аниқ кунен баъдан дар реклама гузорен чунки аймо навор кардан дӯстон мо фақат навор мекунем пешниҳоди мардум мекунем. баъзе шахсиятҳо ҳастанд ки дар комментҳо менависанд даже менависанд дар ватсап ки 4 сол 5 сол мешавад ки ҳеҷ не ки як кулбачаи барои зиндагӣ кардан биёвем. хулоса дӯстон фикри худтона накунем бо иншоалло беҳтарин мешавад. фикри ҳамаро бикунем зурайда. мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлегӣ 11 сутиқа 11 сутиқ замин ана ҳамин хона 5 комната бачо медонен 5 комната 11 сутиқ ҷамоати Истиқлол ҷайҳун қумсангири пешина ҷайҳуни ҳозира. ина дӯстон 250,000 сомон савдо мешавад 11 сутиқ 5 хона. ассалому алайкум мардум. хона мега ягон кор надорад барои зиндагӣ кардан тайёрай ҳуҷҷатҳои 100% дорад 4 дар хонаи 6 ба 4 баъд коридори 2 ба 8 банияи дарунаи ҳавзи оби дора. хоб банияи даруна дора ҳавзи об дора ҳавзи об 4 ба 3 ҳавлиё битон стяжкаҳо кардагӣ 250,000 нархи картошка иншоалло бо муомилаш. рақамҳои ахириш 1918 занг занед аз уми канали мо Саудо ТВ номер 1. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. хонаҳо чӣ хеле бачо навор маъқул шид ё ки нашид? хонаҳои арзон ҳаст ё не? ягон хона ба таби дидин ё ки надиден? комментар раҷад мекунем. дукомната квартира дар 5 этаж масоати 50 квадрат метр дуюм маҳаллаи шаҳри Турсунзода 279,000 сомон. срочная ибада ине ки 279,000 50 квадрат дар 5 этаж духонага дуюм микрорайонда қарор дорад. ремонтҳои фасони замонавӣ қатъӣ. аз уми канали мо занг бизанем бача азиз. баъзе одаморо хонаҳошон реклама мекунад мега ки агар айнуми канали ти занг зана скидкаи нормали мекунем. я рӯз комментар нависад бача ки мега ки агар айнуми ти гап назанем арзон намекуна бачаҳо медонен барои ки хай мо ки сухан кардем мо ки навор кардем айну мо гап занем
хай шояд ягон одами дига аму ютуб канали мо скриншот кард аму сайтошон партоя ҳам хоти чизе ки мо реклама кардем аз уми мо гавзем бача азиз. Шояд ами голос меяд ягон канал дига бинен. Яке агар гидер ами канали мо канали Сауду ТВ бача медонен. Баъдан одамое ки наворуро бардор мекунен дӯстон накунед кора. Агар ки мисол жал базарем каналотон маҳкам мешавад меҳнатотон ҳайф мешавад бача азиз медонен. мегзарем ба ҳаштумин хонаи назиҳавлигӣ. хонаи назиҳавлигӣ астае ки 3 комната 9 сотиқ замин шаҳри ваҳдат 325,000 сомон деҳаи Кулев дар ҷойгир астае. ваҳдат деҳаи Кулев дар ҷойгир астае. хуб рақамоша мегзорам дӯстон, занг бизанед маълумоти пурраша бигирен. ремонтоша дидесен кадом ҳолат хушроак кардагӣ хай барои зиндагӣ ҳами қам мешавад дӯстон. хонаохе 9 сотиқ ай 3 комната ай 325,000 ай ваҳдат ҳам ҳамин наздикии душанбе ки ҳастен нархҳо камтар қиматтарака бача азиз. не ки ваҳдат хачам обод айда дӯстон. оиди хона далчи маълумот занг зад 4 та на ахири рақамҳои соҳибмулк муроҷиат кунед бача азиз. дӯстони азиз мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки 6 сотиқ замин дора буд 3 комната ҳай дар деҳаи даштбеди хурди шаҳри ваҳдат 250 та нархш. хуб иншоалло бо муомила мешавад дӯстони азиз. бо метонем мега ба ҳама чизу чора ҳам фурӯшем. хеле вариант ҳам дорам ачем. метонем мақсад бихарен зиндагӣ сари зиндагиро сар кунен. рақамошона мегзорам аз номи канали мо муроҷиат кунед бача азиз. шаҳри ваҳдат деҳаи даштбеди хурд да қарор дорад 6 сотиха 3 комната ана ҳамаи хонаи мо дӯстони азиз. ба дӯстон мегзарем ба ахирон хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки дар ноҳияи Данғара. бордоре ки аз Данғара хона харасем марамад нархи беҳтарин. 4 ҳуҷрага масоҳати 6 сотиқ замин деҳаи Итарка ноҳияи Данғара. хона қарор дорад дар Данғара мега. хуб мактаб ҳастай. хона ба ҳама чизу чорааш. харидор бошен агар бе чизу чора низ савдо мешавад дӯстон азиз. агар ки 260,000 бо чизу чора боша агар бе чизу чора хай ҳамон чизу чораша мақсад минус мекна арзонтар баъд мегиренш. дӯстон навори мо ҷамъбасти чизе ки буд, чизе ки ёфтем, чизе ки роӣ карден, хоҳиш карден, комментария карден, нависен ҳамаша мондем. анаки бо чизе ки дорем бо роӣ кунем дар WhatsApp ма реклама фасон карда фурӯшта гузорам. дар WhatsApp барои реклама муроҷиат карда метавонед ё ки омада хонаҳотонро аз пешам навор мекунед бачаҳо. лайкотонро монед, дар канал подписаться кунед, телеграм канала максимал дастгир кунед бачаҳо. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи батан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал шудаги бачаҳо азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.